صبح خیر دوستانی عزیز، خوش آمدید به کانال ما. امیدوارم که همه شما خوب هستید. امروزه نوار ما می شود از بازار کاروان درآمدگاه رقم 3 طرفی پژارکا. حاضر مغازینش رفتیم، با من نشان میدیم که چی هسته. به حد لباسای فسون یکم سورتای باوری دارم که پسندتون میگرده. тамошобинони азиз, чун ба анамин сеюм дарвоза ворид ки гаштед, якм ряди магазинои шишагӣ биёен, тарафи дуюм дарвоза рафтан, тарафи Корвон плюс омадан. Биёен магазини рақами 108. беҳад либосои хушрӯи магазин нав шуда штагиай, ҳамаш брендан, ҳамаи ҳамин куртое ки мебинед борои туркӣ, размеро ҳамаш ҳастай, бо рӯзҳои наздик борои нав бисёр меояд. чи шарф, чи брук, чи мисол куртаву ҳиҷоб, чизе ки мехоҳед иҷада ҳастай. рақамҳои савдогар дар рӯи экран ҳастай. марҳамат, касе доставка мехоҳад, касе адрес пурсидан мехоҳад, нависед дар рақамҳошон ё ки занг занед, шумода бо оператор када мефаҳмонанд. анами намуд куртои фасони туркӣ паплинан, мана марҳамат, брендан. нархошон 550 сомонай, бо арзон мешавад. чӣ хеле медонед ё ҳичи намешаванд. качествоошон зурай. размер аз чанд то чандай? размерошон аз 42 то 58 ҳастай. 58 туркӣ, бали шимеркаян. нигоҳ кунед, иҷада сеглш омадагиай. ина и паплинако чӣ хеле гуфтам, тоза туркӣ. ина фасоношон анам хел барои занҳои мо ҳичи намешава. и паплина шушта мепӯшен. ира бинед, сангошон тоза сваровски якм сорт. инчунин ҳиҷобо ҳастай. ҳиҷобоям 550 сомонай, бо арзон мешава. бренди ҷаҳонӣ. марҳамат, бинед духтуш чӣ хелай. фасон вайш чандай? размерош размерошон балишмерка доранд. ҳам размерои майда доранд, ҳам балишмерка. духтаро марҳамат, дер накунед. бисёр ҳам хушрӯ, материалаш ҳичи намешава. трикотажая фирмаи ҳумерли. ина аз наздик бо аҷоиб фасонай. касоне ки мисол ҳиҷоб мекофтен, биёен 550 сомонда ҳиҷоби брендови фурӯхта мешавад дар анамин магазин. бо хутон ки омадед, аз наздик мебинед, бо арзон мекунанд ин нархора. анам хе курто ҳастай. иям 550 сомон. марҳамат. дареҷа бо духтаро инаи қисми болора бинед. ҳамин курто ҳамаш фирмаи ламиража 650 сомонӣ. чӣ хеле медонед, фирмаи ламираж беҳад качествои зур дора. либосошон ҳам фасонош хушрӯай, ҳам качествои материалошон да, стилошон да гап нест. ира бинед, паплинакои чӣ хел хушрӯ омадай. размерошон калон ай духтаро. бали шимеркад ба паплинош ҳам хушрӯай. ина занҳои азиз, аз қафоям хе бешифка дора гул. чанд рангай и? то размери 60 дора размер. бо омада аз наздик бинед, паплинша бинед. чизеро ки нафаҳмидед, нархеро ки нафаҳмидед, марҳамат скриншот кунед. дар анамин рақамое ки дар рӯи экран ҳаст, партоен дар ватсапшон, шумода нарха мефаҳмонанд. инаи ваё чандан? куртои клеточни духтарако иҷада бо распродажа рафтестай. анам хе рубашкои дарози хушрӯ 180 сомонай, бо арзон мешава. ина бинед, иношам ана ино 250 будай, 200 сомонӣ метиҳанд. ино ҳамаш чӣ тавре гуфтам, борои турецкӣ. паплинои туркӣ. марҳамат, ина фасонакошона бинед. бор бисёр мебиёяд. рӯзҳои наздик метавонед ки бо омада аз борои навшон харидорӣ кунед. дар ватсапшон нависе, бо шумодаш сурат мепартоянд. чизе ки новинка меояд. ана баъд натониё чандан? 350 сомонӣ метиҳанд ин куртора. бисёрам хушрӯ. медонам ки духтаракои мо ҳам хелира нағз мебинанд. мана размер то чандай?
размерашон ай 42 то 52 ҳамиро башкошон хушру духтаро ана иҷада ҳиҷоба найно ҳиҷобои калони раскрушони солнушка духтагӣ 450 сомон. ино дуртаракан духтарако шумо метавонед ки нависеншона бо шумода сурат мепартоянд. И фирмао чандай ҳумедли анаи сиёҳ 550 сомон, анаи фиолетови 750 фирмаи ҳумедли будай. ай паплинои тараф чандай анаи паплинош бошад 750 сомон бо арзон мешава. бори дигар духтаро такрор мекунам, ин навор аз бозори Корвон тарафи пажарка даромадгоҳи рақами 3 якум ряди магазинои шишагӣ тарафи рақами 2 биёед тарафи дарвозаи 2 биёед 108 анамин магазин 108 биёед бо рақамашон ҳаст. касе ки нафаҳмид занг занед савдогар занакай бо шумода мефаҳмонанд. марҳамат накртакои хушрӯ размерашон ҳаст балшимеркои пасонак папилнакошон иёшам ҳамин нархай ино бо арзон мешан. аз ин нархое ки ҳозир гуфтем ҳамашон бо арзон мешаванд. ҷарангуша бинед чихе бисёрай ахи қафош бо ҷинҷак духтагие ки васеъ иста хушрӯ иста танг наиста барои занҳо. ана ино чанди ана ин намуддошон бошад 350 сомонӣ бисёр ҳам ба зеби фасон. ира бинед паплинакш турецки духтуш аҷоибот ина фирмашон бушра фирмаи бушра пешакша бинед чихе какетка хушрӯ духтагиай размер доре наям ана иҷада бошад ана хе ҷинсо ҳастай ҷинсои туркӣ размер мондагиай духтаро инора распродажа кардагиян 250 сомонӣ. марҳамат аз киртои ҷинс дер намонед 250 сомонӣ. мо ира доставка надорем. доставкара духтарако фақат хучонда нависен шумода мефаҳмонанд чӣ хел доставка мекунанд. марҳамат рақамҳои савдогар ҳаст бисёр мепурсен ина шумода ҳам хел имконият додем ки аз худи савдогар пурсон шавен. иҷада ози бо шарфҳоям доранд шарфҳои хушрӯ ва ёшонама шумода нишон метиҳам. хоҳишмандо метавонед ки интихоб кунед. инчунин духтарако анами 150 сомонӣ бинед чихе шарфҳои фасони туркира пешниҳод кардаистиян тоза сангошон сваровскияй марҳамат 150 сомон чунин шарф бисёр ваяй нархи олӣ нархи арзон. духтарако дер накунен. ана ин намудош 100 сомония ям туркиян румолои калон барои занҳо. ина инош чандан шарфан 60 сомонӣ ана ин намуд шарфошон инам 80 румолана ана ин румолои калон 80 сомонӣ ҳамаш туркияй ҳамаш брендови румолояй мада бештар анами шарфҳо беҳад мақбул шид нархшам хичам духтарако оз як тишакушода шумода ман нишон метиҳам бовар кунед 150 сомон нархи нағзай барои анамин шарфи туркӣ. духтарако ин шарф не румол будай чанд ранг дора рангоша ози ман нишон додум тона инам хе румоли калони хушрӯвай тоза гирбишиная бори турецки марҳамат духтаракои хушрӯ дер накунен бисёр нархи хуб нархи қулай пешниҳод шудагиай бо касе ки доставка мехоҳад чонда нависен доставкаам доранд дар душанбе дореда доставкаам доранд ҳозир бошад ма шумода ласинаву брюкошонам нишон метиҳам то охири навора тамошо кунен умедворам ки писандтон мегарда. дар иҷа бошад духтарако анамихе турецки брюкора ма шумода нишон додан мехоҳам ино маечняи материалшон тоза туркӣ нархошон 80 сомонӣ марҳамат чангл дора киса доран ино балшимеркаян бинед чанглай тоза бори турецкияй манаглошон духтаракое ки пурсида буден анамихе брюко марҳамат ҳаст инчунин ана ино 180 сомонӣ будан ҳози инора нархи арзон кати 130 сомонӣ пешниҳод шудагӣ ҳаст. ин туркишай чӣ хеле медонед
ин бори Узбекистоншам ҳастай. Анамин намуде ки озӣ мебинед тоза туркишай. Шумо да пешниҳод шидагай. Ҳамин дукон ҳамаш либосошон турецкиян. Чи шарфу рӯймол ва чи дигару дигар чизошон. Мана. Инҷа чанд рисунка ҳаст. Кадомеша ки бо худтон хоҳем. خلاصه بار دیگر تکرار میکنم این نواری که دیدید از بازار کاروان طرف پژارکا سیم دروازه یکم ریادی مغازین شیشگی طرف کاروان پلوس میبیاید مغازین رقمی 108 نفهمیده در سوداگر زنگ زنید با خشوتر شما در میفهمونن آدرس را رو برای 12 دروازه طرف تیل بازار میشود. خلاص با همین نوار امروزه ما به انجام میرسد. خیر سلامت باشین.